Ассалому алайкум ба ҳама ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Мошини фурӯшӣ. Ман мисли ҳар вақта бо шумо автории ин каналам. Дар навори имрӯза бисёртар мошиное ки шумо дар комментария нависагӣ будед мехостагиро ҷамъ овардагием. Беҳтарин видеонавора то охира тамошо мекунем ва агар мушкилӣ набошад дар видео лайк мемонем ва видеои имрӯзаро мо сар мекунем. хуб бародарои азиз, навори имрӯзаро сар мекунем. Бо диққат тамошо кунед, беҳтарин мошинҳоро ҷойгир намудаем. Якум мошини фурӯшӣ Chevrolet Lacetti 1 соли барои 2004 май объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механикаи. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 28 000 сомон, мега ки 209 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад. номераш дар рӯи экрана, метавонед занг занед, хитон маълумоти бештара аз соҳиби мошин гиред. Марҳамат бародаро. хуб бачаҳо, мошини навбати ваз 21099 соли барои 6998 объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 6000 сомон, мега ки 44 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд ки сабаби фурӯхтани мошин пул лозимай. номераш дар рӯи экрана, метавонед занг занед, хитон маслиҳат кунед, вариантҳои худро пешниҳод кунед, инчунин маълумоти бештара дастрас кунед. Марҳамат бародаро. хуб бачаҳо, мошини навбати ваз 2112 соли барои 2006 мошин молодёжника га, объем мотор 1.7 сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархаш бошад 23 000 сомон, мега ки 172 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд ки 4 дискаи приора дорад. мошина расходи худаш ай нархи мошинда зиёд шидагиай. магнитофонҳои оригинал, губкава чумализатсия кардагиай, центрзамок, фаро, ксенуан, задагӣ пустагӣ умуман надорад. ҳамаи навортохати мошин таъминай. марҳамат бародаро. номераш дар рӯи экрана. срочно будай занг занед, маълумоти бештара хитон дастрас кунед. хуб бачаҳо, мошини навбати Opel Vectra 1 соли барои 6991 объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Данғара. нархаш бошад 13 000 сомон, мега ки 97 000 рубли русӣ мешавад. бо мошин савдо ҳам мешавад. номераш дар рӯи экрана. марҳамат занг занед, маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. соҳиби мошин фақат нависад ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад. марҳамат занг занед, маълумоти муфассалтара дастрас кунед. хуб бачаҳо, мошини навбати Opel Astra F мебошад ки дар кузофи седанай, соли барои 1990, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нархаш бошад 16 000 сомон, мега ки 119 000 рубли русӣ мешавад. бо мошин савдо ҳам мешавад. номераш дар рӯи экрана. метавонед занг занед, маълумоти муфассалтара аз худи соҳиби мошин гиред. мошини навбати бачаҳо лимузин Lincoln мебошад ки соли бароришаш маълум нест, нанависад мутаассифона. объем мотор 4.4, коробка передачаш автоматай, сӯзишвориш бензини холия, 100 км 12 бензин мехӯрад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархаш бошад 35 000 сомон, мега ки 261 000 рубли русӣ мешавад. шахсоне ки ҳамин мошина интересовад кардаген, мақсад желание дорен, метавонед номераш дар рӯи экрана занг занед. номерош имо ватсап надорад. соҳиби мошин дар Федератсияи Русия қарор дорад. занг занед, маълумоти бештара дарёфт кунед, метавонед бо вариантҳои худтон пешниҳод кунед. марҳамат бародаро. хуб бачаҳо, мошини навбати Opel Astra F 1 соли барои 1997, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензини газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархаш бошад 30 000 сомон, мега ки 224 000 рубли русӣ мешавад. мошин бо савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экрана. метавонед занг занед, маълумоти муфассалтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат.
хуб бачаҳо, мошини навбатии Opel Vectra ки чандин бародармон дар комментария нависта будем, соли барорашаш 1993, объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша бошад 15 000 сомон, мега ки 112 000 рубли русӣ мешавад. Бу мошини алиша мешавад ба ягон хэтибек болои сумметия. ҳамин соҳиби мошин марҳамат номерош дар рӯи экран аст, занг занед маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. хуб бачаҳо, мошини навбатӣ мошини молодёжне ВАЗ 21 даҳаки соли барорашаш 2004 май, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне московский. нарша бошад 18 000 сомон, мега ки 134 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қарор дорад дар Федератсияи Русия. номерош дар рӯи экрана. имо, ватсап андора метавонед муроҷиат кунед. марҳамат бародаро. мошини навбатӣ бачаҳо танген мебошад ки чандин бародаро муроҷиат карданд дар комментария. соли барорашаш 2008 ки объем мотори 1.1, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нарша бошад 24 000 сомон, мега ки 179 000 рубли русӣ мешавад. мошин савдоам дорад. номерош дар экрана метавонед занг занед ва бародаро дар комментария ҳатман нависед нархи ҳамин мошин ба фикри шумо қимата ё арзона, намедонам чӣ хеле. нарша дар комментария ҳатман фикртона нависед оиди ҳамин мошин бародаро. хуб бачаҳо, мегзарем ба мошини навбатӣ Daewoo Nexia ки соли барорашаш 1996, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 10 000 сомон, мега ки 74 000 рубли русӣ мешавад. мошин бо савдоам дорад. сабаби фурӯхтанаш срочно положим буда. соҳиби мошина номерош дар рӯи экрана дар рӯи мошина ҳаста. марҳамат бародаро, метавонед занг занед маълумоти муфассалтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. бародарои азиз, дар ин канал кам мошинои союзӣ, яъне ки мошинои арзонам кам мепартоем. шахсоне ки мехоҳанд бисёртар мошинои арзона бинанд, мошинои союзиро, канали асосии моро дар комментария мемонам, дар описания ҳатман дорем подписатсия кунед. дар у канал бисёртар мошинои советскиу арзон мепартоем. хуб бачаҳо, мошини навбатӣ Nexia Daewoo ки соли барорашаш 1994, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб. нарша бошад 9 000 сомон, мега ки 67 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин камбудӣ надорад, ҳуҷҷаташ тамом шудагай. номерош дар рӯи экрана метавонед муроҷиат кунед. бародаро, марҳамат. хуб бародаро, мошини навбатии Opel Astra ки соли барорашаш 1990, объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисори Бостонӣ. нарша бошад 18 000 сомон, мега ки 134 000 рубли русӣ мешавад. бо мошин савдоам мешавад. номерош дар рӯи экрана ба ҳарфҳои сабз нависага. марҳамат бародаро, занг занед маълумоти муфассалтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. хуб бачаҳо, мошини навбатии Opel Astra J ки соли барорашаш 2004 май, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Кулоб. нарша бошад 45 000 сомон, мега ки 336 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин срочна, яксола ҳуҷҷат дорад, ходовои ҳамаш 100%, вообще расход надорад. губкават кардагӣ, фақат ҳай мекунем 4 баллон нав, ягон сечка боша, алиш мекунем, солаш ай 98 боло боша. одамои бекор занг назанед. гуфтагаи соҳиби мошин номерош дар рӯи экрана. бародарои азиз метавонед муроҷиат кунед. хуб бародарои азиз, Mercedes-Benz E-класс мошини навбатӣ соли барорашаш 2006 ки объем мотор DVD, сӯзишвориш саларка, мошин дизела. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 65 000 сомон, мега ки 486 000 рубл мешавад. мошин алишам мешавад. соҳиби мошин мега мошин климат контрол, автопилот, мултирул, кондитсионер, ҳамаи чиза, ҳамаи навбаратора хулоси гап дорад. алиш мешавад ба Zefira дизел ё ба ягон хел седани 4WD, ба Opel Ashka Caravanшам мешавад. мошина состоянияш нормалне. метавонед занг занед бародаро, соҳиби мошинда маълумоти муфассалтара дастрас кунед.
ва дар инҷа бародаро навори мо ба поён мерасад. Хоҳишмандем ки дар канали мо ҳарди каналомо ки канали асосию и каналмона обуна шем, видеои моро лайкгузорӣ кунен. Дар ин канал ё он канал дар баъди канали асосии мо ҳаррӯза видео дорем. То навори оянда.